پرنده بینهایت به آزار است. خوراکی دوست داشته است و دومیش گوشت. فکر میکنم مهر شما نسبت به میمون یعنی جایبور که در پس ما ایستاده است بیشتر است، همین طور نه؟ این شترمرغ‌های افریقایی میباشد. سلام تماشابینان عزیز، امروز ما به ولایت ختلان انیقترش به ناحیه باختر سفر می‌نماییم. تصمیم گرفتیم برنامه نوبتی ما و جانوران را از این ناحیه برایتان تهیه نماییم. همراه ما باشید. ما گروه ایجادی از تلویزیون بهارستان تصمیم گرفتیم به خانه اکای سیدعلی یعنی پدر نعیمجان سیدعلی سفر نمودیم و مهمان آنها شدیم. البته هر یک ساکن کشور به این یا آن نمودی جانور محبتی مخصوص دارد. داشتن سگ، کبک، گربه، خرگوش این عادت مقرری است. اما وقتی به خانواده نعیمجان سیدعلی آمدیم تماما منظره دیگری را مشاهده نمودیم. اینجا باقی حیوانات را دیدیم ما. در روی حولی مرغ‌های مرجان یعنی ایندوکس‌های رو گشت می‌کرد. مرغ مرجان پرورشی مخصوص را طلب می‌کرد. نعیمجان باشد طرز نگاه بینی آنها را خوب می‌داند. تماشای زیبایی، پر و بال و شنیدن صدای آنها به کس میسر می‌بخشد. مرغابی‌ها و بازغال‌ها وجود دارند. آنها تازگی را خیلی زیاد دوست می‌دارند. با میقارشان تن و پر خود را تازه نگاه می‌دارند. اینچنین در یک گوشه حولی مرغ‌های گوناگون وجود دارد. خصلت این نمودی پرنده ها تماما از دیگر پرنده ها فرقیت دارد. بین خود با صداهای مخصوص علاقه می کنند. انا این باشد بومی زیبایک است. هنگامی تماشای چنین منظره ها کس به چشمان خود باور نمی کند یا انیقترش به آن باور نمی کند که نخود پرنده ها با هم دوست شده تواند. بسیار پرنده ها می خواهند که بوم شوند، یعنی متاسفانه با عوض این به آنها دوست شده است. و باز نعیمجان کبک رو پرورش می کند که با شنیدنش شنونده لذت می بخشد. در این گوشه حولی نعیمجان یک چند خرگوش رو پرورش می کند که آنها پرورش مخصوص را طلب می کند. انا این باشد جانورکی از همه خرد سنگپشت است. سنگپشت خردکک رو باشد اهل خانواده نعیمجان با مهر و محبت پرورش می کند. در یک گوشه دیگری حولی زیاده از 100 نمودهای گوناگون از جمله کبوترهای بلند پرواز که از صبح پرواز کرده شام بر می گردد. کبوترهای آلمانی که با بالهای زیبایشان کس به حیرت می افتد. برایشان مخصوص جای آماده کرده است نگاه داشته می شود. بعضی این کبوترها از جمله کبوترهای خطکشان می باشد، می گوید نعیمجان سیدعلی.
дар як гӯшаи дигари ҳавлӣ бошад, барои шутурмурғони нави африқоӣ ҷойи махсусе омода шудааст. шароити нигоҳбини ин ҷонварон масъулияти бештареро талаб мекунад. шавқу завқ ва муҳаббат ба олами ҳайвонот ва паррандаҳо нигоҳбин ба онҳо машғул шудан ба кас ҳаловат мебахшад. албатта ҳар як навъ олами ҳайвонот ба худ хислату одат ва парвариши махсус дорад. ба он машғул шудан ва шумораи онҳоро зиёд намудан ва ҳатто тамоман нестшавӣ ҳифз намудан дар ин замима табиати афсункори тоҷикистон ватани азизамонро ва боз ҳам зеботар намудан вазифаи ҷонии фарди ҳар як ҷомеа ба шумор меравад. бинандагони гиромӣ, иштирокчии барномаи мо Наимҷони Саидалӣ аст ки тӯли 5 сол мешавад ба парвариши ҳайвонҳо ва паррандаҳо машғул аст. наимҷон, дар аввал мегуфтед ки оё тарзи нигоҳбини ҳайвонҳо ва паррандаҳо дар шароити хона мушкил нест? ҳар як кор мушкилие дорад, лекин дар хонаи мо парвариши паррандаҳо, ҳайвонҳо мушкиле надорад. Масалан, кабутараконро додани ман нигоҳ мекунад, маймун, ҷайбуро падарам ва дигар паррандаро баъзан вақт ки ман вақти холӣ ки дошта бошам, худам низ нигоҳубин мекунам. ба ҳамин хотир мушкиле надорад. чӣ гуна меҳри шумо ба парвариши ҳайвонҳо ва паррандаҳо пайдо шуд? дар айёми хурдсолӣ ки ман дар синфҳои сеюм, чорум мехондам, дар ҳамон замон меҳри паррандаҳо дар дили ман ҷо буд. баъдан бо мурӯри замон мо якчанд намуди паррандаҳоро дар хона ҷамъоварӣ кардам. фикр мекунам меҳри шумо нисбат ба маймун, яъне ҷайбур ки дар паси мо истодааст, бештар аст, ҳамин тавр не? ба ӯ хотир меҳри ҷайбур зиёдтар аст ки ман бо ӯ дар вақтҳои холигӣ ба кам сайру гашти кӯчаҳо ба тамошо мебарам. ба ҳамон хотир меҳри ин барои ман зиёдтар аст, ба хотире ки бисёртар ҳамроҳи ман аст. чун мо дидем шумо дар хона 100 адад кабутарҳоро парвариш мекунед. оё медонед ки онҳо кадом намуди кабутарҳо аст? бале, зиёда аз 30 намуд кабутарон дар хонаи мо ҳастанд ва онҳоро парвариш ва нигоҳбин мекунем. ва онҳо баъзанаш аз Федератсияи Россия ва Афғонистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон ва Украина, аз Олмон ва якчанд дигар давлатҳо ин кабутараконро ман ҷамъоварӣ кардам. яъне онҳоро чӣ гуна дастрас кардед? баъзанаш шуда ки ман худам рафта овардам ва баъзан дигарашро хоҳиш кардем ва онро овардам. ҳама вақт дар дохили қафас нигоҳ дошта мешавад ё ин ки дар муҳити озод ҳам нигоҳ медоред? баъзан вақт дар қафас нигоҳбин мекунем ва баъзан вақт дар муҳити берун ҳам зиндагӣ мекунам. онҳоро аз хонаи худ ба берун мо мебарорем, сайругашт мекунанд, бо ҳангоми шом ба хонаи худ медароянд. мегӯянд ки ин намуди кабутарҳои ромшуда, масалан агар соҳибашон онҳоро дар муҳити озод ҳангоми субҳ ба осмон сар диҳанд, онҳо парвоз карда мераванду ҳангоми шом бармегарданд. ва ман ҳайрон мешавам ки чӣ хел масалан онҳо субҳ мераванду шом бармегарданд. оё онҳо гурусна ё ташна намемонанд? аксарият кабутараконе ки мо дар ин ҷо дидем ва ман парвариш мекунам, инҳо он кабутароне ки ҳастанд ки дар гурӯҳи кабутарони зебо дохил мешаванд. ва дигар кабутарон ман дорам, аз саҳар парвоз ки мекунанд то бегонира мепаранд. вақте ки аз парвоз ба поён фаромаданд, онҳо гурусна мемонанд ва онҳоро кабутарони варзишӣ мегӯянд. зиёдтар аз 10 соат мепаранд, баъзанаш ҳаст ки 5 соат мепаранд, 3 соат мепаранд. аксарият онҳо аз ин ҳисоб кам мепаранд ё зиёд мепаранд ки вақте ки гурусна шуданд, онҳо ба поён мефароянд. чун мебинем дар назди мо боз бум истодааст. парвариши бум чӣ гуна аст? парвариши бум нисбат ба парвариши ҷайбур ва кабутаракон осонпарвариш аст. паррандаи бениҳоят беозор аст. хӯроки дӯстдоштааст ва доимиаш гӯшт аст. дар кадом вақтҳо хӯрок медиҳед ва чӣ намуди хӯрокҳоро медиҳед? хӯрокашро асосан субҳу шом медиҳем. бум ҳуҷраи алоҳида дорад ё ин ки ҳамин тавр ҳама вақт дар муҳити озод аст? ҳар як парранда, ҳар як ҷонваре ки дар ин ҷо зиндагӣ мекунад, ҳар якташ алоҳида хоначаи худро дорад. ҳангоме ки шумо паррандаҳоро дар муҳити озод нигоҳ медоред, онҳо байни ҳамдигар рақобат намекунанд ё ин ки ҷанг намекунанд? масалан кабутаракон аз бум метарсанд. вақте ки кабутар агар назди бум омад,
мумкин аст ки бум кабутарро кушта хӯрад. А бум бо аз маймунак аз ҷай бур метарсад. хуб наимҷон, боз мо дидем 10 намуд мурғи дигарро парвариш мекунед. онҳо кадом намуди мурғҳо аст? дар он ҷо буд мурғе ки онро браумаи олмонӣ мегӯянд ва дигар намудаш буд ки мурғони хитоӣ буданд ва якчанд намуди дигар мурғҳо дар он ҷо буданд. ба фикрам онҳоро низ шумо ба сифати туҳфа гирифтед, ҳамин тавр не? баъзеашро туҳфа карданд ва баъзеашонро аз ҳамин ватани худамон дастрас кардем. кадом намуди донро медиҳед ва дар як рӯз чанд маротиба? хӯроки мурғҳоро субҳгоҳон ва нисфирӯзӣ ва шом медиҳем ва хӯроки асосии мурғон ҷавҳари макка ва гандум мебошад. ва мо шоҳиди он будем ки шумо боз 3 шутурмурғи дигарро парвариш мекунед. каме дар бораи онҳо ба мо нақл кунед. ин штурмурғҳои африқоӣ мебошад. онҳоро мо аз африқо ба ватан овардем ва инҳо хело ҳам нозуканд. вақте ки чуҷа буданд мо инҳоро овардем 20 дона буданд. аз ҳамин 20 дона 3 та инҳо ба воя расиду калон шуд. кадом хӯрокро мехӯранд? хӯроки асосияшон алаф ва инҳо ҳам низ дон мехӯранд. ҷавҳари макка, гандум ва кам кам реги майда. тухма пучоқашад майда када мепартем. инро мехӯрад штурмурғ. чанд муддат аст ки шумо штурмурғро парвариш мекунед? тӯли 2 сол аст ки штурмурғро нигоҳбин мекунем ва парвариш мекунем. дар муддати 2 соле ки шумо штурмурғро парвариш мекунед, боре тухм нагузоштанд ё ин ки насл набароварданд? онҳо нав ба воя расиданд ва ба тухмгузорӣ шурӯъ карданд. айни замон ҳозир 7 тухм карданд. вақте ки тухмгузорӣ ба поён расид, онҳо курук мешаванд. баъд аз курук шидан 80 рӯз пас чуҷаҳо мебароянд. ва мо боз дидем ки якчанд харгӯши дигарро шумо парвариш мекунед. мегӯянд ки аслан харгӯш дар зери замин зиндагӣ карданро дӯст медорад ва шумо онҳоро дар дохили қафас гузоштаед. парвариши онҳо чӣ гуна аст? аз ин ҳисобе ки дар ин ҷо якчанд намуди харгӯшҳо зиндагӣ мекунанд ва парвариш мекунем, мо дар ин ҷо ҳастанд ки харгӯшони маҳаллӣ дорем. онҳо дар таи замин зиндагӣ мекунанд. ин харгӯшҳое ки дар ин ҷо мо ба навор гирифтем, ин харгӯшро филанди олмонӣ мегӯянд. инҳо бениҳоят зоташон мегӯем ки кам аст. аз ин ҳисоб мо инҳоро дар тоқагӣ дар ҳуҷра нигоҳбин мекунем, аз инҳо насл мегирем. наимҷон, дар тоҷикистон дастрас кардани сангпуштҳо хеле осон аст. барои чӣ шумо як дона сангпуштро парвариш мекунед? дар хонаи мо ки тамоми ҷонваракон ва паррандаҳо ҳастанд, аз ҳамин ҳисоб як дӯсти ман ин сангпуштро барои ман тӯҳфа овард ва насиб бошад дар бари ин сангпушт як сангпушти дигарро мегирему парвариш мекунем. саломат бошед. дар оянда чӣ нақшаҳо доред? дар нақша дорам ки як шер ва як паланги дигарро ба хона биёрам ва инҷоро ба як боғчаи ҳайвонот табдил диҳам ва ҳар як кӯдакони ин маҳалла, ин диёр ба хонаи мо биёянд ва аз ин ҷо ба як таби дили болида баргарданд. ташаккури зиёд мегӯем ба шумо ки имрӯз дар барномаи мо ва ҷонварон иштирок кардед. дар охир миннатдории худро ба гурӯҳи эҷодӣ барномаи мо ва ҷонварон мерасонам ва доимо сарбаландӣ ва хонаи ободро хоҳонам. тамошобинони азиз, ин буд шумораи навбатии намоиши мо ва ҷонварон аз ноҳияи бохтар. шумо низ мехоҳед дар ин барнома ширкат варзед? пас бо рақами телефон 901 66 32 32 дар тамос бошед. то барномаҳои дигар шоду пирӯз бошед.